вақт шумаде ки ҳам тамошои наворҳои порнографиро, ҳам бо даст қонеъ кардани шаҳвати мардонагита баҳс кунӣ. биёед ма шуморо нишон медиҳем, агар як моҳ шумо ҳамин корро накунед, дар организмтон чӣ гап мешавад. дар якум рӯз ягон гап намешавад. дар дуюм рӯз дар организматон васваса пайдо мешавад. Инчунин шаҳвататон баланд мегардад ва мехоҳед ки худатонро бо дастатон қонеъ гардонед, аммо бояд ин корро накунед. дар чорум рӯз қуввататон кам мегардад ва шумо мехоҳед ки бештари вақтатонро хоб кунед. Инчунин иҷрои ягон кор шуморо намефорад. дар ҳаштум рӯз энергия ва боварӣ нисбат ба худатон баланд мегардад. Инчунин бештари вақт шумо худатонро хушҳол эҳсос мекунед. дар 16-ум рӯз системаи асабатон барқарор мегардад ва дигар бо ҳар хел мушкилиҳои оддӣ настроениятон вайрон намегардад. Инчунин эмоtsияатон хуб мегардад ва бештари вақт хушҳол мешавед. пӯсти рӯятон тоза мегардад. Инчунин мушакҳоятон вазн мегиранд. дар 20-ум рӯз миқдори тестостерон паталог намехезад. боварӣ бар худатон ва дар корҳоятон бештар мегардад.